ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентства ТВ. дӯстон, имрӯзи 1 феврали соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардем бари шумо ки хонаҳо ҳатта бардоро 2 ҳуҷра 6 сотиқ бо нархи 225 000 сомонӣ ба таби дили шумо мешавад ва касоне ки нав омадаем бардоро хоҳишмандем навора пайгирӣ кунед аз аввал то охира. лайкҳои бесума бизанед, меҳмонои навомагӣ ҳатман обуна шен, подписатсия, яъне агар ки бошад хонаҳо, квартираҳо, техникаҳо, метавонед ки дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда дар WhatsApp, имо, Telegram муроҷиат кунед дӯстон, мо ҳамвақт дар хизмат шумоем. хулосаи гап қиссара кӯтоҳ мекунем, мақсади олӣ тамошо кунед навори имрӯзара. фаромӯш накунед лайкора. эълони аввал мегзарем дӯстон, бибинед ака хонаи фурӯшӣ бача 6 сотиқаи 2 ҳуҷра нормални дора, 6 сотиқ гирду атрофаш маҳкам бос, плюс ин дохил мешаванд айни ҳол бардоро дар дохили ҳавлӣ дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи шашум дӯстон, дар маҳаллаи Чаманзор. хонара ҳолат састани ба шумо аллакай маълум, нархам қимат нест бардоро, нархи оддӣ. рақамҳо ин 133 11 66 32 метавонед ки шумо занг бизанед. мактаби рақами 46 наздик шай. мағозаҳо бисёранд дӯстон, беморхона ҳаст. ана айни ҳол боз замистона шумо ба ҳамин хел хонаҳо дӯстон ҳоҷат дорен, яъне мехоҳед ки соҳиби хона шен. нарх қимат нест. шаҳри Кӯлоб ҷойи обод, ҳаққу ҳамсояҳо бениҳоят инсонои хуб ҳастанд. хонаҳо бошад 2 дар хона 5.5 ба 3.6, хонаи дигариш бошад 4.5 ба 3.6. масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ, техпаспорт, сертификат, қарор ҳамаш ҳастай бардоро. дар тобистон ҳавои салқин, дар зимистон хона роси гап гарм мешавад, ҳавои тоза дора. хулосаи гап шарт нест бардорои азиз, чизе ки хуб аст таърифи зиёд кардан. ина марҳамат, касоне ки харидори ҳаққӣ ҳастанд аз номи канали мо занг бизанен. ҳам бардоро ҷой мешидиш 225 220 метатон да мехонара. бад нест. анаи дигари хона дӯстон, хонаи дигари ҳастин. фикр накунед ки свет нест, не бардоро свет ҳастай. барқам ҳаст, мактабам ҳам наздик бардоро. ҳамаш хулосаи гап боз гирду атрофи хона маҳкам кардагӣ, ба семинблок баланд карда маҳкам кардагӣ. ака касе ки харидорӣ кунад, марҳамат, маҷбурӣ нест. ягонта шуморо ма маҷбур карда наметонем. ҳамин қаки хонаи арзон бардоро меёвем, шумода пешниҳод мекунем. тамом. мегзарем ба эълони дуюммон. як тайгар замин дар шаҳри Ҳисор аст, дар деҳаи Заравосток 2 меган. деҳаи Заравосток 2 6 сотиқи замин дорад, 90 000 гуфтесай. 6 сотиқи холира 90 000. шумо бинед ки хонаи тайёр буда уҷа, бо гирду атрофаш маҳкам кардагӣ. дар Ҳисор аст дӯстон, 3 рақам гузоштагем. ҳуҷҷат дора мега, наздик ба об, свет ҳаст, мактаб наздик шай боз, роҳи калон. хулосаи гап 100 метр дуртарак дар роҳи калонай. ин чизорам ба назар бигирен, ҳақ ҳамсоя ҳама зиндаи кисан. баъд аз харидорӣ кардани ҳамин замин шумо дӯстон метавонед ки боз идома битен корои хутона, яъне ки стройкара давом битен дӯстон. эълони сеюм мегзарем. бибинед, дар Душанбе боз як хонаи арзон. дар Душанбе дар тарафи маҳаллаи Варзобгес меган, дар Дуғоба пасилка мешавад бардоро. ира фаромӯш накунед, назди Адели Варзобгес меган. аз терминали нав дида бошен, агар терминали нав дӯстон 2 километр болотаракай. 4 ҳуҷра дора, 1 сотиқи дигар замин дора. боз як тайгар ҳамом ва калидор ҳаст. 310 000 сомонӣ нарх дорад дӯстон ва 1 сотиқи дигар замин дорад. ана рақамҳои 907 29 90 29 WhatsApp яка дасти яка метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар ошонаи якум 2 хона 3 ба 4 айни ҳол кухни кардагия мегавая ва як хонаи дигарша кладовка кардагиян, умуман барои ҳамин ашёҳои зиндагӣ, аз он ҷумла коса, табақ, пиёлаву чойноки дигари чизҳо. 4 ҳуҷраи нормали дора бардоро, 1 сотиқи дигар замин дорад. 1 метр дигар бардоро бинен бетон рехтагия. касе ки агар харидорӣ кунад, боз аз худаш, яъне ки метавонад ки
идома буда. Нарх қиматбаҳо нест дӯстон. 310,000 бале мегзоранд дӯстона, деками нишонӣ худаш бардору 300,000 сомоне. Касе ки агар бигирад рости гап намеса. Дай тараф тамоман свет намемра, овам ҳастай. Элони чорум мегзарем. Боз як хонаи дигар дар ноҳияи Восӣ аст. Деҳаи Ибрат. Бардорои Ибрат буда, шербачӯ, касе ки бигӯян ки ман ҷойи хуб мерам, мақсад ҷойи ободу овдор мерам, ина марҳамат 4 дар хона 6 сотиқ замин. Неки дар Восӣ аст, дар як деҳаи ҳамин ноҳияи Восӣ, дар деҳаи Ибрат аст бардоро. Ира фаромӯш накунед. Ҳаммом ҳуҷҷатхонаву кухняву дигар ин масъалаҳо аллакай ба шумо дӯстон мушкилӣ нахоҳад шуд, ай сабабе ки ҳама чиз ҳастай. Ҳезимхонаро бинед, пури ҳезимай. Боз айни ҳол замистон аст. Боз аз хитон метавонед ки ягон чиз дигар бигзоред. Нарх маълум дӯстон, рақамҳои 987 90 47 90 телефони дастӣ ва 885 38 88 87. Анайда бошад дӯстон, WhatsApp астай. Наваро хай хитон тамошо кунед. Хонаҳоро ҳолат састани аллакай ба шумо маълум. Дар дигар каналҳо ҳам мегзорем бардоро, агар хонаҳо бошад метавонед ки ба мо равон кунед. Дар аввал, дар охир рақамҳои мондагӣ мо ҳам вақт дар хизмати шумо подписчико. Тамоман изона мекашем. ҳама барои ҳаёти худаш чикор мекунад? Яъне ки мубориза мебарад. دیگه چی بگم آخه؟ اگر یگان صحبت ها باشد، یگان سوال ها باشد بردارو، یگان گپ کامنتر اگر داشته باشه میتونین که حاضرک بنویسونین. تا حد امکان بردارو اگه تونستیسم خانه ارزان پیشنهاد کرده، روان کردیسن به ما برای شما پیشنهاد کردیسن دوستان. بعضی از شما خانه خر هستید، بعضی از شما خانه‌تون رو باید سودا کنین. نرخ نوها را بردار جونو میگن که بعضی از شما کامنتر میکنن این قبلا به انصافی نرخ قیمت ایسوسه، این نرخ را ما خودم نمیمونم، این نرخ را می صاحبای خانه میمونم. بعد در این زمان خانه ها بردار استوز قیمتی دیسه رختون 100% میدونن. میگذاریم به ایلون پنجمون. ببینید در ноҳияи Восӣ боз дар деҳаи Ҷаврез як хонаи душонага ки дорои 5 ҳуҷра ва 1.5 сотиқ замин аст. бардоро 1.5 сотиқ замин дора, 5 дар хона ва 2 ошонага аст. ана ҳамин аст дӯстон. иҷа пештарак магазин буд. хуб 200,000 сомонӣ нарх. бибинед ака, 200,000 сомонӣ нарх. нами лави радай бардоро 5 метрам намерем, дар ҳамин лави раҳай хона. ира фаромӯш накунем бардор ҷоно. рақамҳои 988 47 59 30 анайда дастӣ аст ва плюс 936 215 24 76 анайда боша WhatsApp дорад. об 24 соат об, свет лимит хати, мактаб яъне ки 1.5 километр дуртарагда мактаб аст. боз мактаб шидесе бардоро. медпункт ҳаст. мактаби замонави шидесе медпункт ҳаст. 4 мағоза пешдай. ана 1 километр дуртарак аз роҳи калон неки бардоро. ира фаромӯш накунед, пушти хонам вай аст, асфал аст, роҳи нақлиётгузар. ошонаи дуюм бошад бардоро. дуюм этажаш 11 ба 7. иҷода метавонед ки шумо бизнеси худтона пеш баред, яъне ки чӣ хел метавонед ки шумо бильярд кунед барои бозӣ кардан. ҳаёт анами хел майда пеш меравад. мегзарем ба илони шашум. омадем ба шаҳри Душанбе. квартираи фурӯширо бинем. квартираи фурӯшӣ рӯбарӯи донишгоҳи Славянский. рӯбарӯи донишгоҳи Славянский да анамин квартираи хароби рабардорҷуно дом бошад иборат аз 18 ошона ва дар сеюм ошона айни ҳол анамин квартира қарор дорад. ҳолата бинен састани бениҳоят идеал кардаги. ягон дигар агар нақс биком бигӯя бардорҷон нақс намеёвӣ. чотка ҳама ремонти нормали каги. нарха бардоро бе инсофона намегзорем. шумо аз наздик биен мега соҳиби хона бибинед чанд қадам меарза.
аз нуқтаи назар яъне ки иборат аст нарх навоҳо чӣ қадар агар ана ҷои хуб бошад ҳамон қадар қимат мешавад. Масалан мегирем бародарҷоно, як кола ов дар деҳа 20 сом метанад, дар мағоза 2 сомонай, дар аэропорт 10 сомонай. Ана ҳамин хонаҳо бародарҷоно нарх навоҳошон аз манзили маконаш яъне ки фарқият дорад. ин рахтон фаромӯш накунем бардор, медонед 100% нархаш боша бо муомила. Барен муомила кунед. 78 квадрат 2 ҳуҷра дорад. ана ҳамому ҳоҷатхона ва дигар ин чизо яъне ки тамоман мушкил намешавад. Хонаи спальни, меҳмонхона, хулоса ҳаёт ништияк да. Бозори Меҳргон ё ҳамаш наздикан бардор. Эълони ҳафтум мегзарем. ана ака бибинен. ӯ акамон духонагара нарх бо маслиҳат гуфт. ана ин хона бошад дӯстон, дар шаҳри Кӯлоб аст, дар кӯчаи Умари Хайём. Дар деҳа аст, яъне 3 ҳуҷра дорад, 6 сотиқи дигар замин дорад, 280 000 сомонӣ нарх айни ҳол карда истодаанд. об ва барқ дорад. рақамҳои 977 71 65 боз 65 ватсап яка дасти яка метавонед ки шумо муроҷиат кунед. наздикишта беморхонаи калон астай, мактаб дорад, масҷид дорад, мағоза ва аптекаро дӯстон ё рехтагиян. ҳуҷҷатош ҳама 100% қоидави кардагӣ ремонт дора. хулоса наздикишта боз роддом астай, роддоми ранго. ғафруфай агар касе ки шунавида боша, ана ҳамун тарафай. эълони 8 мегзарем бародарҷоно. ана боз квартира. ана ира нархаш 300 000 сомонӣ буд. гуфтем ака ин нархи қиматтарай, мақсад ки баги нарха бифурор каме ки мардум соҳиби хонаву дар шаванд. дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ аст, дар Амин Душанбе, назди бедаи гаишт нами ноҳияи Рӯдакӣ. 49/5 қариб 50 метри квадратӣ, 2 ҳуҷрага дар ҳисоби айни ҳол коробка. яъне ки баъд аз гирифтан дӯстон шумо боз метавонед ки идома бутен стройкаи худтона. хулоса нарх 270 000. боз ҳатман муомила аз номи канали ман дӯстон занг бизанен. дар пешаш мактабу садиқ ҳаст. хона бошад айни ҳол дар ҳисоби коробка. фасадаш бардоро уже сар кардаган ба қарибӣ буд мекунанд. дар трезаҳо ҳаст бардоро дар айни ҳол не. наҳум эълон мегзарем дӯстон. аз ҳамин иборат аст ки лайкҳои бесима фаромӯш накунед. ҳатман подписатсия кунед дӯстон дар канал. ана мехи хонаҳои арзон кишид, ман пешниҳодтон мекунам дӯстон. аз шумо фақат лайк ва обуна шидан. боша хонаҳо, квартираҳо, техникаҳо дар ҳамин рақамҳои рӯйнавор буда метавонед ки шумо муроҷиат кунед. агентство ҳамавақт дар хизмат шумо. дар коша аз наздик мерем, навор мекунем хонаи шуморо. баҳри бинандагон илоҷа мекунем ки савдо мекунем метавонем хонаотона. ҳатман обуна шед. бо хидар паноҳи худо бошед то наврҳои оянда.